муқоиса ин дузи хушбахтӣ аст. бисёр вақт нафарҳо эҳсоси хушбахтӣ намекунанд, на ба хотири он ки ягон сабаб доранд дар зиндагӣ, яъне ягон проблема доранд. Не, фақат ба хотири он ки ҳамеша худашонро муқоиса мекунанд. ба интернет медароянд, ба шабакаҳои иҷтимоӣ. дар он ҷо блогерҳо, шахсони машҳур, чӣ хеле ки мегӯянд ситораҳо, ва онҳо ҳамеша тарафҳои хуби зиндагиашонро дар шабакаҳои иҷтимоӣ нишон медиҳанд. албатта ки онҳо бо либосҳои хушрӯ худашонро сабт мекунанд, дар хонаҳои хушрӯ худашонро сабт мекунанд. яъне ҳамеша як зиндагии хеле болотар, бештари вақт аз он чӣ ки ҳаст нишон медиҳанд, ва ҳамин сабаб мешавад ки бисёри нафарҳо худашонро ба онҳо муқоиса мекунанд ва дар дарун худашонро пастис мекунанд. ва ҳамин сабаб мешавад ки зиқ мешаванд. ҳамин сабаб мешавад ки даже дар депрессия ғалтиданашон мумкин аст ва аз он чизҳое ки доранд аз он шукргузор намешаванд дигар. масалан мебинанд ки ягон блогерро шавҳараш намедонам ягон дастагули калон овард. вақте ки бегоҳ шавҳари ин зан аз дар медарояд, хеле монда шудагӣ бо хурду хӯрок барои хонавода, ин зан дигар миннатдор нест аз оне ки шавҳараш карда истодааст, барое ки ҳамун гули ҳамун шавҳари он блогер дар сари ин зан истодагӣ аст. ва ин хеле мисолҳо хеле зиёд аст. барои ҳамин азизони дил, шукргузор бошед аз ҳар чизое ки майдаю калоне ки доред. Шукргузор бошед. ҳеҷ вақт худатонро ба дигарон муқоиса накунед. дар ин дунё ҳар кас зиндагии худашро дорад, роҳи худашро дорад. ва ҳаминро фаҳмед ки шумо ҳам як дона ҳастед. ягон копияи шумо дар ягон рӯи дунё дигар вуҷуд надорад. ва шумо ҳам зиндагии худатонро доред. агар мехоҳед зиндагиётонро тағйир диҳед, нашинед дар шабакаҳои иҷтимоӣ аз пушти дигарон назорат накунеду амал кунед ва шумо ҳам метавонед як зиндагии таби дили худатонро бисозед. ва ҳамеша дарк кунед ки муқоиса ин дузи хушбахтӣ аст. шумо чӣ фикр доред дар ин бора? ба зери ин видео бинависед, лайк ва подпискаро фаромӯш накунед.